падар ва писарро зинда гур карданд. Ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. Боз як қиссаи хеле даҳшатнок дар навори имрӯзаи мо. Як марди бой будааст. Ин мард як хизматкори ятимбачаро оварда ба худаш писар гирифта ва ба се писари худаш ҳамчун додар хонда тарбия кардааст. солҳо гузашт. фарзандҳояшро файрод кард ва гуфт: агар ман аз дунё гузарам, Муҳаммад Муминро бо ҳамроҳи ман ба 3 рӯз дафн мекунед. гуфт ва баъди 3 рӯз қабрро кушоед ва ба дасти Муҳаммад Мумин 1000 тилло дода ва ӯро озод кунед, гуфта таъин кардаасту вақту соаташ расида бой мурдааст. писаронаш ин хизматкори ятимро бо ҳамроҳи падараш дафн карданд. баъди 3 рӯз қабрро кушода бо чашми сар бинанд ки ин ҷавони хизматкор баданаш кабуд ва бо аҳволи хеле бад хоб буд ва зуд ӯро аз қабр бароварданд. акаи калонияшон аз ин ҷавон савол кард. Муҳаммад Мумин ҷавоб дод: рӯзи якум қабр чунон азобам дод ва манро ҷуқид, ки ҳатто нафас гирифта натавонистам. ва гуфт: гап бисёр, наметавонам ки ҳамаи онҳоро барои шумо нақл карда диҳам. дар ёд доред, мо рӯзе ба кӯҳе рафта будем. шумо як морро кушта будед. ман бошам пеши роҳи шуморо гирифтам, то ин ки дигар морҳоро назанед, яъне бачаҳои ҳамон морҳоро накушед. ва бо ҳамин ҳамон мор дар қабр ба ман андак кӯмак кард, то нафаси озод бигирам. аз ӯ пурсиданд: чӣ гуна кӯмак кард? гуфт: як сурохие кард, ки то аз он ҷо нафас бигирам. баъди ин акаи дуввумаш омад. гуфт: боз чӣ шуд? Муҳаммад Мумин ҷавоб дод: кафане ки дар бадани ман буд, манро чунон меҷуқид, ки наметавонистам дигар ба ин тарафу ба он тараф бозгардам. ва дар ёд дошта бошед, мо як рӯзе дар саҳро будем, ки як мӯйсафедро дидем, ки либосаш хеле либоси кӯҳна буд. шумо ба ӯ ханда кардед, гуфтед, ки ба ин либоси дарида ту ба куҷо меравӣ? он Хизр алайҳиссалом будааст. ва бо ҳамин ин ҷавон ҳамаи воқеаҳое ки дар қабр шуда буд ҳамаро нақл карда дод. ва касоне ки дар он ҷо буданд аз ин дар ҳайрат буд, яъне 3 бародаронаш. гуфт: эй воҳ, дар ин 3 рӯз чунин азобҳо бошад. вой бар ҳоли падарам. худо бар падарам раҳм кунаду аз мушкилии қабр озодаш нигоҳ дорад, то мушкилиҳои қабрро барояш осон бигардонад. ва падарам дар зиндагӣ хеле гуноҳҳои бисёр карда буд. ҳарчанд ки бой буд, бадавлат буд, хайре намекард. саховатманд набуд, хасис буд. мо чанд бор мегуфтем ки ба ятимҳоу ба ғуломҳо хубӣ кунед. мегуфт: ин дунё бароям хеле дунёи хубе ҳаст, ки ман ин қадар пулдору сарватманд ҳастам. зеро ҳама коргари ман ҳастанд. ман ҳамаро бо пул харида метавонам.